سرخط خبرها تجلیل عید فطر در تاجیکستان مرگ 22 سرباز هنگام خدمت در ارتش صدها میلیون دلار کمک نظامی ایالات متحده آمریکا به اوکراین салом бинандаҳои азиз навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. Субҳи имрӯз 21 апрел ҳазорон нафар дар масҷиди марказии Душанбе намози идона гузоштанд. Иди фитр яке аз ду иди муқаддас дар дини мубини ислом ба ҳисоб меравад. Дар ин рӯз мардуми мусалмон баъд аз адои намози ид тибқи анъана ба зиёрати қабрҳои наздиконашон рафта сипас ба табрики хешовандон ва дӯстони худ машғул мешаванд. Ҳама сола дар остонаи иди фитр сокинон аз якбора боло рафтани нархи маҳсулот дар бозорҳо шикоят мекунанд. Имсол низ чунин шикоятҳо садо доданд. Як баҳси асосӣ дар моҳи рамазони имсола ин буд ки сокинон дар Тоҷикистон на 30 рӯз балки 29 рӯз рӯза доштанд. Кумитаи дини Тоҷикистон бо такя ба сарчашмаҳои динӣ аз қабли уламои мазҳабӣ гуфт ки дар ислом аз замони паёмбар то кунун борҳо моҳи рамазон 29 рӯз будааст. бинандаҳои азиз, зимнан баъд аз анҷоми моҳи рамазон ҳамкорони мо Нигораи Фазлиддин ва Амир Исоев дар хиёбонҳо аз сокинон пурсиданд ки моҳи рамазонро чӣ гуна гузаронданд, бо чӣ ҳолу ҳаво ба касе кӯмак карданд. назари мардумро якҷо мебинем. рамазонро чӣ гуна гузарондед? рамазонро беҳтарин гузарондем. ҳавои хушрӯ, боду ҳавошам хушрӯ, ҳама тарафа ба ҳамаи ваймон миннатдорӣ мекунем ки чӣ қадр рӯзаи хушрӯе гузашти. идои шуморо бо муборак. бисёр ҳам хуб, ҳавои салқин, рамазон бисёр хушрӯ гузашт. як моҳ ба осонӣ хушрӯ гузашт. ба фикри шумо фитри рӯзаро бояд ба ки тия мардум? фитри рӯзаро ба ягон камбағал, ба ягон мискин, ба ягон ҳамин хел ки муҳтоҷи ягон чиз бошад, да ҳамин хел одам бояд тия. бархеҳо ба масҷидҳо метиянд? Не, ба масҷидҳо не, барои камбағалҳо доданда кор, барои камизотҳо доданда кор, барои ягон ятим доданда кор. Ба масҷидҳо метиянд ки амуллоҳо худашон тақсим мекарданд. Ба фикри шумо? Не, ин нодуруст, ин нодуруст. Ин бояд ки фитри рӯзаро фақат барои камбағал, барои мискин, барои ятим, барои ягон камизоат доданда кор. Ин хеле нодуруст аст. фитри рӯза чӣ? фитри рӯза супоридед ба ягон кас? насиб бошад худо хоҳад мумкин пагои дигада ҳар чиз ба мери по мери возможности гуфти рӯзо ба қадри имкон. камбағалода сағирода будан дода ҳамин маъюб я маъюб ай пешим буромад додам. ба одамои ятимон, камбиазатон ҳама ҳамина мешавад додам. чӣ баҳра гирифтед аз рамазон? чӣ баҳра гирифтем? чӣ баҳра гирифтем ки ин рамазон як чизе аст ки чизи бояд ки дар ин давра ба дасти ёрӣ бояд гар дароз кунем. Бояд ки як одами камбизоата бояд кӯмак кунем. ана ҳамин корҳоро мо кардем ҳақиқатан ҳам. ба ки кӯмак кардед? ба як одамони ниёзманд, ба як одамони маъюб, ба як одамони ҳамин ки маҳтоҷ ямон ёрӣ буданд мо ин кӯмака кардем. ба фикри шумо ки ҳаққи додани фитри рӯзаро надорад? фитри рӯзаро? бале. фитри рӯзаро ба фикри ман ӯ одаме ки ана қаваи корӣ нест, ай ӯҳдаи кор кардан намебурад ва ӯ одам худаш маҳтоҷ аст ки як кас барои фитри рӯзаро бития. ана фақат ҳамо одам ба одамо ба шахсоне ки мисол доро ҳастанд, шахсоне ки имконияти хуб доранд, шахсоне ки зиндагии хуб, шароити хуб доранд ва ё ҳатман бояд фитри рӯза ба як одами камбизоат битиянд. масалан нафароне ки қарздор ҳастанд онҳо метавонанд ки фитри рӯза бигиранд? ака қарздор ман дар ин масъала чӣ гуфта метавонам? қарздор одам хаякан ба бечорат мехоҳад ки битияд, неки ҳамон мабодо имконият наёбад, ягон ба фикри ман боқӣ нест. дар як соли гузаштаи 2022 дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ 22 сарбоз ба ҳалокат расиданд. дар як гузориши ваколатдори ҳуқуқи инсон ки радиои озодӣ онро рӯзи 20 апрел дид, омадааст ки теъдоди низомиён бо сабабҳои беморӣ, садамаи нақлиётӣ, худкушӣ ва бадрафторӣ нисбат ба онҳо фавтиданд. ваколатдори ҳуқуқи инсон ҳамчунин дар маърузаи худ таъкид кардааст ки бо вуҷуди талошҳо барои решакан кардани бадрафторӣ дар қисмҳои низомӣ ҳанӯз ҳам ҳолатҳои таҳқир, вайрон кардани қоидаҳои оиномавӣ, фирор ва худкушии сарбозон мушоҳида мешавад. бадрафторӣ дар артиши Тоҷикистон ки дар баъзе ҳолат ба маъюб шудан ё марги сарбозон меанҷомад,
ҳарфи нав нест ва ҳамасола хабарҳо аз зургӯӣ ё дедафшина расонае мешавад. Ба гуфтаи огоҳон, яке аз сабабҳои аслии саркашии аксар даъватшавандаҳо аз хизмат дар артиш ҳамин бадрафторӣ ва муносибатҳои ғайриоиномавӣ бо навазкарон гуфта мешавад. Ҷо Байден, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, гуфт барои Украина дар ҳаҷми $325 миллион кӯмаки нави низомӣ ҷудо мекунанд. Дар ин бора хадамоти матбуоти Кохи Сафед хабар дод. Дар бастаи нави кӯмакҳо муҳимоти ҷангӣ барои низоми тӯбхонаи ҳимарс, гулӯлаҳои тӯбхонаӣ, минаҳои зидди тонкӣ, тир барои аслиҳаҳои оташфишон ва дигар муҳимот шомил мешаванд. Ба илова, қисме аз ин маблағ барои тамрини низомиҳои украинӣ харҷ мешаванд. Аз ибтидои ҳамлаи густурдаи Русия ба Украина охири моҳи феврали соли 2022 то ин замон ҳаҷми умумии кӯмакҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Киев дар бахши низомӣ ба бештар аз $35 миллиард расидааст. Мақомоти Амрико мегӯянд омодаанд ки Украинаро ҳар қадар ки зарур аст кӯмак конанд. Дар вилояти Фарғонаи Ӯзбекистон зане боздошт шуд, ки мехост духтари 8 моҳашро дар ивази $10,000 фурӯшад. Зан мехост бо пули фурӯши духтараш хона харад. Дар пулиси вилояти Фарғона гуфтанд, зан ки дар маркази маҳси Фарғона кор мекард, бо назардошти вазъи хонаводагиаш мехост духтарчаашро фурӯшад ва дар баландошёнаҳое хона харад. Кормандони пулис аз бахши мубориза бо ҷиноятҳои иқтисодии Додситони кӯли Ӯзбекистон занро ҳангоми гирифтани маблағ аз як сокини маҳаллӣ боздошт карданд. Худи боздоштшуда гуфтааст, ки аз ин амалаш пушаймон аст. Рӯзи 18 апрел додгоҳе дар шаҳри Алматои Қазоқистон бо Ирҷон Атинбоев ва Худойшукур Абдуллоев, фаъолонеро ки дар гирдиҳамоии зидди натиҷаҳои расмии интихоботи парлумонӣ ширкат доштанд, ҷарима баст. Додгоҳ онҳоро дар вайрон кардани тартиби ташкил ва баргузории гирдиҳамоӣ айбдор донист. Атинбоев ба пардохти ҷарима дар ҳаҷми $380 ва Абдуллоев дар ҳаҷми $160 вазифадор шуданд. Ҳар ду фаъоли шаҳрвандӣ айби эълоншударо рад карданд. Рӯзи 9 апрел гурӯҳе аз фаъолон, ки гуфтанд бо натиҷаҳои расмии интихобот розӣ нестанд, дар як майдони Алмато гирдиҳамоӣ ташкил карданд. Гирдиҳамоӣ наздики 2 соат давом кард. бахши як рӯзи таърих тақдимотон мешавад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 21 апрелро фаро мегирад. 21 апрели соли 1929 дар деҳаи ҳоити вилояти ғарби Тоҷикистони шӯравӣ се муаллимаи ҷавоне, ки дар мактабҳои навсохти шӯравӣ савод меомӯзониданд, барои дастгирии ҳукумати шӯравӣ ба қатл расонида шуданд. санадҳои расмӣ мегӯянд, ки куштори муаллимаҳо Оламбӣ, Сайрамбӣ ва Чиллабибӣ, хатмкардаҳои курси яксолаи маҳви бесаводӣ аз ҷониби дастаи Фузайл махсум анҷом шудааст, ки аз норозиёни ҳукумати шӯравӣ буду барои муқовимат бо ҳукумати коммунистӣ аз Афғонистон ба ғарб гузашта буд. қатли муаллимаҳои ҳоитро ҳукумати шӯравӣ чун рамзи ваҳшонияти тарафдорони аморат ёдоварӣ мешуд. 21 апрели соли 1936 дар шаҳри Кӯлоб театри мазҳакаву мусиқӣ таъсис шуд, ки баъдан бо номи шоир Саидалӣ Вализода гузошта шуд. Ин даргоҳи ҳунар ва фарҳанг дар баробари ташкили консерту ҳунарнамоиҳои гуногун, намоишномаҳои касбии мисли спектакли Дохунда аз рӯи асари устод Садриддин Айниро ба саҳна гузоштааст. 21 апрели соли 2015 дар 49 солагӣ коргардони маъруф ва яке аз пурмаҳсултарин филмсозони тоҷик Бахтиёр Худойназаров даргузашт. хатмкардаи донишкадаи кинематографияи шӯравӣ дар Москав бо филми «Братан» номдор шуд. Бо шеваи наву ғайрианъанавӣ ва тахайюлӣ филм месохт. филми «Қош ба қошаш» соли 1993 дар ҷашнвораи Венетсия ҷоизаи шери нуқраро бурд. падари маҳтобӣ аз маъруфтарин филмҳои сохтаи Худойназаров аст, ки чандин ҷоизаи байналмилалӣ гирифтааст. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед, ки бо охирин хабарҳо тақдиматон шуд. агар шумо ҳам назару пешниҳодие доред, ҳатман ба мо нависед. рӯзи хуб дошта бошед. худо наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр.